Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотеҷа ва касабардрои азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 10 апрели 2023 1000 рубл баробар ба 133 сомон. Дӯстони азиз навори пачка имрӯзара гӯш кунед ки ман чира гап мезанам. Мошини грузовой ана ЧБС астай, грузовой Рено астай, BMW X5 астай, мошини Kia астай, бочкаи 4 тонаҳаи фурӯшӣ астай бардрои азиз. Диванакҳои мулоимаки ду одама рӯи кардагиян дар Москва ёзе гап мезанам историяша. Хонаҳои арзонак астай бардрои азиз дар ноҳияи Нуробод, хонаи замини астай дар ноҳияи Данғара, хонаи замини астай дар шаҳри Бухтар ва хонаи дига астай бардрои азиз замини дар шаҳри Ваҳдат. Ана ки квартирора гӯш кунед. Квартираи арзонак астай дар шаҳри Турсунзода, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе ва шаҳри Истиқлол. Қазиқи видеоам яке хонаи замини тайёра 130,000 сомон ва комната квартира 75,000 сомон ай. Бардрои қарибон шумо метавонед ки хонаи замини 970,000 рубл да бихаред ва комната квартира 559,000 рубл ай. Ва дига чизои арзонам рӯи кардагам видео имрӯзара ба қизиқ то охиша тамошо кунед бардрои азиз. боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳо ва чақчақҳои Саудотеҷа шумода маъқул мешава. Мисли ҳар вақте адон алайкира бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунене подписатся. Ана ки мирим устуста. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортхона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. мухлисои канали Саудотеҷа, видео имрӯза камтар дароз омадагияи хонаҳои арзон, мошинҳои арзон, квартираҳои арзон дар ҳамин видео бисёрай илтимос мекунам видеора то охирша тамошо кунед ва че ачкидор навора сар мекунад. хулоса видеои пешнар аҳамият додум. бисёри бародаро гуфтанд ки қирған хонаи арзон бумон. ина бародари азиз бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бухтар, яъне ки пештаранамаш Қурғонтепа, тарафи Садим Савхоз. анами Садим Савхоз бародари азиз номи навш Бустонқалъа шидагӣ буда, кӯчаи ана Лерматова. 3 сотиқ заминаи 3 дар хона қати калидорш кардаги ремонти хонаҳо чихеле десен бардрои азиз миёнай ови водопровод ва светш ҳастай мега. ҳуҷҷатҳои хона 100% буда, нархиш 106,000 сомонӣ. касе харидор бошем бардрои азиз соҳибхона гуфтагие ки камтар арзон мешава. пули урусиқати 1,194,000 рубл мешидай. номерои телефонш бардрои азиз номерои расияш WhatsApp дора. занг задаи хонаи арзон ай шаҳри Бухтар, яъне ки ай қирған бихарен тарафи Садим Савхоз, номи навш Бустонқалъа. ин канали ма дар хонаҳои арзон гарини бисёрай шеруинар барои он подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. ин хона десен бардрои аз қарордор дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Гилистон. 6 сотиқ заминаи ду дар хона кардагӣ, битони хонаҳои калонаш рехтагия мега, свет дора, пули овша додагием. документҳои хона 100% буда, ба номи харидор мекуне мега, кухни, баня, ҳоҷатхона доштай. поёни хонада 4 сотиқи дига боғ дора мега. нархиш 130,000 сомон. касе харидор бошем бардрои азиз бо арзон мешава. пули урусиқати 970,000 рубл мешидай. марҳамат касе дар хона дар кораи шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Гилистон, занг зада бихаренаш. бовар ки беҳтарин нархае. 6 сотиқ айда дар хонаи тайёр дора, бо битонои хонаҳои калонаш рехтагӣ будай. бардрои азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам диванои фурӯшӣ ҳастанд, марҳамат гӯш кунед. я ду бародар бардрои азиз дар Москва город Люберцы метро Некрасовка да бардрои азиз диванои фурӯшӣ доранд. мақсад ин дивано да бардрои азиз ду кас озод хов мерава. ҳозир мисол бо хичон гап мезананд, ҳамаша мефаҳмонанд. пеша ин видео гап задан бардрои азиз ма ҳамаша фаҳмонам, бо ин бародаро мефаҳмонанд. ана нархш бардрои азиз ба урусӣ ай 10,000 рубл то 15,000 рубл доре мега.
ба тоҷики бардурои азиз ҳамин диванои фасони десен ай 1340 сомон то 2010 сомона диванои фурӯшӣ дорам бардурои азиз доставка территорияи Москва Московский областда доран ва бардурои азиз Тоҷикистон доставка ба мисол наи грузоперевозкиҳое ку ба ҳамхели доставка Тоҷикистон рӯй мекунанд. оз ҳамин бародаро акоқ чун гап мезанам бо диққат илтимос то охиша гӯш кунем бардурои азиз дивано бовар ки нархиш капекайда ина ака гап мезана гӯш кунем. салом алайкум бародаро, инам хеле диванако дорем. кадом ида дар кора инам хеле диванакои нағд метонен занг бизанен, доставка ҳам дорем. кадом метона миёя ай пеш мебина мо инами люберти даем. нашод доставка ако метонен занг бизанен ба ҳамин номраи мо, адресатона меген, мо мебинем, мефаҳмонемтон ки чӣ хел мешавад, чанд мешавад доставкаш. бо нархи арзон доставка мекунем. мешавад ки кадоме ки мошин дорен биен хитон бибинен, маъқултон шид, проверка мекунен, мегирем ба мошини хитон мерен. хай нози диванан уй мекунам мебинем бо уишка. инам хеле уй мешава бародаро, инам хеле мешава. инам хеле метонен ду одам да ҳамин озод хов рава. ду одам диванчои мошини ака чанд намуд размер дорем. ин аҷаш уй мешава ака метонен ҳамиҷа ягон чизои зиёдтира да ҳамиҷа монен пӯшока красовка чизе ки хитонда чизе. ина бародаро ин аҷаи қадар диван монае. ина хеле пакока кардаги хишту стрех задаги то дарони хонатона миёрем мемонем ё ки кадоме ки Тоҷикистон рӯй мекунем. бисёр бародаро мегиранд Тоҷикистон рӯй мекунанд то пеши ҳамн фурӯъора мебарем бор мекунем. метонем сума дар карта мепартем, метонем налични на азак пакока кардаги чанд намуд свет дорем. бисёранд дивано, ҳар рӯза диван аста. азиз хеле ки гӯш карден ҳами ака гап задак ана бо мисол бардурои азиз наи суратҳои десен ам хеле диванои фасонам дорам. фақат бардурои азиз шумо дар номерои ватсапш менависен чӣ мисол ана диване дорам бардурои азиз шумо дар суратҳошона мепартоя. бардурои азиз монда набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. бисёр чизои арзон дар ҳамин канали ма ҳастайда бардурои азиз, барои он подписатсия кунен. бардурои азиз бочкаи фурӯшӣ 4тонаҳа састаяниш мега созаи хидмон истифода бурдесемаш просто камтар зарур мондагем барои ҳамун фурӯхтесемаш мега. бардурои азиз бочка қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша гуфта ки 6500 сомонӣ бугӯ. бардурои азиз нархи 6500 сомон будай. харидори аниқ боша бо савдо мешава. пули урусӣ қати ҳисоб китобиш кардем, агар хато накунем 48500 рубл мешидай. номерои телефонш бардурои азиз ватсап дора, занг бизанен бочкаи арзона бихарен. дӯстони азиз, касе ки аз ноҳияи Данғараен я дона лайки бепла бичқен ва дар комментария нависен ки май Данғараям. бардурои азиз бо диққат гӯш кунен. хона десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмати Шариф, деҳаи Булёни Поён, пеши раи Калон. бардурои азиз диюм кӯча. хона ҷои зур дайне ки 8.5 сотиқ заминаи 3 дар хона қати калдориш кардагӣ. хонаҳоро бардурои азиз нами нав ремонт кардагиянд. хона ремонташ зуре бардурои азиз. ана светш мега 24 соат ҳастай. оваш ба кӯчаро овардагӣ ана ҳами кӯча бардурои азиз ба ҳамин дарни хонаро ова мекашӣ. светш мега 24 соат ҳастай бардурои азиз. ҳуҷҷатҳои хона 100% бидай. наздикии хона да мактаб, магазин, ана масҷиди панҷвақта, бозорам бардурои азиз наздикай. нархиш 170 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бардурои азиз занг бизанем, бигем ки номерои канали Саудутиҷи гирифтам, шумо да арзон мекуна. соҳибхона гуфт ки 170 000 сомон арзон мешава ва мошин болоиш сума мешиде бардурои азиз. агар он кас мошин дошта бошен метавонен ки мошинтона битене болои сум битен нами хонаи фасони хушро ай ноҳияи Данғара бихарен. ҷамоати Исмати Шариф, деҳаи Булёни Поён. хонаи зур будайне ки пули урусӣ қати ҳисоб китобиш кардем 1 268 000 рубл мешидай. номерои телефонш бардурои азиз ватсапам дорад.
бардурои азиз яду мошини арзона гап мезанам бо дар комментира нанависен ки канала мошинбозор кардӣ. دوستانی عزیز کسی که ماشین خرین لایک بجقین اگر ماشین نخرین همین ویدیو را تقوید در روی که هم تقوید ماشین خریده بردروی عزیز ماشین فروشی گروزاوی چبسه این بردروی عزیز هم پیش ماشین نگاه کنم خیلی نمیشه اگر گروزاوی چبسه سالی برآمدش 2007 سوزش بورش دیزل موتورش 490 ای موتورش بردروی عزیز 490 ای коробкаш механик ҳуҷҷатош 8 моҳи дига дора дарози мошин 420 ай 5 тонн бора бардурои азиз бемалол мебурдай адрес бардуро ноҳияи ҷолдини балхи яне ки пештара номаш калхозо бода будай нархи мошин 40000 сомон мега бисёр я нархи зур нигах кунед мошини калони хушуд 40000 сомон арзон мешава алиш ҳам мешава ба ягон мошин дар Россия занг зада бардурои азиз ё бихаренш ё алиш кунед. دوستانی عزیزم بگذاریم با ششم اعلان امروزه با دقت گوش کنین یک ماشین گیزالای دیگر را گپ میزنم ده بشخی چشمکوش بیاخی ماشین فروشی BMW انا BMW X5 سال برآمدش 2003 سوزشوارش دیزل موتورش 3 коробкаш автомат یک ساله حجت یک ساله تنیروفکا داره адрес бардуро шаҳри бохтарда қарор дошта яъне ки қарғанда нархи мошина мега 65000 сомонӣ бугу ина бардурои азиз 65000 сомон гуфтак бугу арзон мешава пули урусӣ қати ҳисоб китобаш кардем 485000 рубл мешидай харидорои аниқ занг зада маслиҳат кунед. подписчикои муҳтарам диден охи қоил шидем ки чизҳои арзон чӣ хел бисёрай дар ҳамин канали ма барои он бардурои азиз ҳамин видеоро падилитса кунен группҳода имо ватсап ҳамаи бародарода падилитса кунен бо диққат гӯш кунен эълони навбатиро гап мезанам хонадесиам бардурои азиз қарор дора дар ноҳияи нуробод ҷамоати хумдон қишлоқи ҳофизи шерозӣ ана навобод чанд мегам бардурои азиз қишлоқи ҳофизи шерозӣ навобод чанд мегуфтиянаш 35 сотиқ заминаи бардурои азиз 35 сотиқ замини калони хушрӯ ду дар хона кардаги ремонти хонаҳо миёна будай бардурои азиз ову свеч мега ҳастаи ҳуҷҷатҳои хона 100%. кухни баня подвал аловхона оғил мирхона доштай ва бардурои азиз дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дора бардурои азиз 35 сотиқаи дарахт парахт мисол ҳамаи чӣ дорад дарахтҳои мевадиҳанда дарахтҳои хушрӯ ана бардурои азизам нархиш 140000 сомонӣ мега нигоҳ кунед ки чӣ хел арзона ин нархишда бардурои азиз 35 сотиқ замин дар ноҳияи нуробод ана ду дар хона дора ремонташ миёна будай медро ё зиндагӣ мекунӣ нархиш 140000 сомон бардурои азиз касе харидор бошем бо арзон мешава пули урусӣ қати 1,44000 рубл мешидай харидоро занг бизанед. бардурои азиз мегзарем ба як мошинчаи фасони хушрӯ бо диққат гӯш кунен мошини фурӯши бардурои азиз Kia соли баромадаш 2009 сӯзишвориш бензин мотораш 1.6 литраи коробкаш механик ҳуҷҷатҳои мошин бардурои азиз тамом шудагӣ будай адрес бардурои азиз ноҳияи хуросонда қарор дорад деҳаи навзаминда нархиш 45000 сомонӣ касе харидор бошем бо муомила мешава мега пули урусӣ қати бардурои азиз 335000 рубл мешидай касе дар бардурои азиз мошини Kia дар корай занг зада маслиҳат кунед. бачаёча тамошо кардеси охи тамошо кардеса боши бигӯ ҳо ака тамошо кардесам мошини фурӯши грузовой Рено соли баромадаш 2003 сӯзишвориш саралка яъне ки дизел будай бардурои азиз сӯзишвориш ана мотораш 6 тага мега коробкаш механик дарози кузов бардурои азиз 8 метрай ҳуҷҷатҳои мошин тамом шудагӣ будай адрес бардуро ноҳияи хуросонда қарор дорад нархи мошин 80000 сомон касе харидор бошем бо муомила дора ва соҳиби мошин мега ки бардурои азиз ягон портер ду боша алиш мекунем хай бо маслиҳат дора 80000 сомон бардурои азиз нархша мега портер ду боша алиш мекуна пули урусӣ қати 597000 рубл мешидай.
бардорои азиз, квартираҳои арзон дагзаштем. хотири квартираҳои арзон ҳам як дона лайки бепала фаромӯш накарда бошем. бо квартира дестен қарордор дар шаҳри ваҳдат, духонага квартира дар 3 этаж қарордор аст, 37 квадратни метрае. домои пешна квартира ремонт дошта, ҳисоби квартира маълумот дагия ки духонага дар маркази шаҳри ваҳдат пишти ҳайкалда. то лави раи калона мега 100 метр дурай, дар наздикиш мағоза, бозор, мактаб, масҷид наздик будай. дар ҷои беҳтарин қарордора бардорои азиз, ай пеши дом маршрути як мегзаштай. харидорӣ аниқ мега бардорои азиз занг бизанен, бо арзон мекна. маълумоти бештар ба телефон мегирен. нархиш 150 000 сомон арзон мекна. пули урусиқати 1 119 000 рубл мешидай. бардорои азиз, касе ки ай шаҳри турсунзодаен ку комментарда бинависен ҳастен, подписчикои ма ай шаҳри турсунзода набо диққат гӯш кунен. квартира дестен бардорои аз қарордора дар шаҳри турсунзода, як хонага квартира дар 1 этаж қарордора 40 квадратни метрай. дар 2 микрорайони шаҳри турсунзода будай ами квартира. дом навастройка квартира без ремонт, коробка, соби квартира гуфтагие ки як хонага дар 1 этаж. ана ягон мошини Camry D фул боша мега алиш мекунам. دیگه ماشین قطعی علیش نمیکنه. میگه بردروی عزیز فقط همی کمری ده قطعی علیش میکده. کمری ده فول باشه میگه. انا بردروی عزیز نرخش 160,000 سومون ارزان میکنه. پول روسی قطعی 1,194,000 روبل میشیده. مرحمت بردروی عزیز زنگ بزنین یا بخرینش یا با کمری ده علیش کنین. در ویدیو پیشنه اد برادر گفت که ای شهر خوجان کوارتیر ارزان بمان. اینا بردروی از ای شهر خوجان که کوارتیر ارزان ولی روی نکردیان نه که ای شهر استقلال کوارتیر ارزان یافتیم. برای شما را با دقت گوش کنین. کوارتیر دستین قرارداد در شهر استقلال در یک میکرورایون شهر استقلال بوده. دو خانگاه کوارتیر در 5 اتاج قرار داره. دومی پیشنه کوارتیر ریموند داشته. سوی کوارتیر معلومات داده کی انا دو خانگاه کوارتیر او سویچ میگه هسته ریموند داره. مکتب بازارش 10-15 минута راه بوده. بردروی عزیز ای شهر خوجان 40-45 کیلومتر دور بوده تا با شهر استقلال گفتگی. نرخش 75,000 سومون. کسی خریدار باشین ارزان میشوه. پول روسی قطعی 559,000 روبل میشیده. بردروی عزیز گفته بودن که شهر دوشنبه کوارتیر ارزان بمون. اینا بردروی از کوارتیر دستین قرار داره در شهر دوشنبه ناحیه سینو. یک خانگاه کوارتیر در 4 اتاج قرار داره 30 کوادراتنی متر. دومای پیشنه کوارتیر نو ریمون کردگی. سوبی کوارتیر معلومات داده کی خانه فروشی 5 اتاج کوی ستاری پیشی کالساوی 33 دبده. معلوماتی بیشتر طریق تلفن میگیرین. نرخ بردروی عزیز 235,000 سومون. ارزان میکنه نویستگی نیست، فقط نویستگی کی 235,000 سومونی. پول روسی قطعی 1,753,000 روبل میشیده. مرحمت بردروی عزیز کسی در کوارتیر در کره شهر دوشنبه خریدارای انیق زنگ بزنه. خواهینم خیلی بچه و چه ای بود نواری خانه های فروشی امروزه است که جایی که ماشینای سبوکراو، ماشینای گروزاوی، بوچکای فروشی، دیوانای فروشی، خانه های فروشی، کوارتیرای فروشی روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نواشا گفتم. فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بودن شیری نر خاک معقول شید نشید برای دستگیری کردن کانال بچه اچکیدار خاطر همین چقچقو همون یاد دونه لایک بپلا شلبان قطی بزنین. یه خیلی برادر میگه افسوس که میگه 100 تا لایک مونده نمیشوده. 100 تا لایک میمونده میگه. نه که بردروی عزیز همیش شما یاد دونه لایک بپلا بجخین همیش کفایه. و بردروی عزیز از کجا خونه زمین کوارتیرتون در کره در کامنتر بنویسین. من ارزانتر یافته در کانال میمونم. دوستان عزیز گپ بسیار نمیکنیم تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. تا آخر ویدیو را اگر تماشا کرده باشید در کامنتر 5 زویزده را بنویس. و بردروی عزیز از یک کانال یا برادر میمونم یک در یوتیوب کانال داره با نام تلفن تیجی. کسی در بردروی عزیز نرخ نوای انا تلفن اینترس نه بدروین همین کانال این برادر دا подписаться سکنین. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам каме мардори телефони бақват гирифтаги бародаро бародарои ғариб агар шумо бихарин дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум телефон тиҷе да ютуб бизанем бародаро канал дорум подписаться сакин лайкора бизанем бародаро ай пеш бирем бародаро алиши болӯсум ай пеш гам мезанем кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо дар сафка бесплатно лабои исташа на вилоят хатум ашотимо бародаро дар сафка бепула бародаро 4-5 нам карта дорим бародаро лайкора бизане видеои нав мекунем шумо дамия
номеремон 9789818 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари любой хел телефон бародаро дорем лайкора бизане видео нав мекунем бародаро шумо да мия бародаро ки кадай мақсад TikTok дорен YouTube надорен YouTube да телефон тиҷебза YouTube да бародаро канал дорум да YouTube телефон тиҷе YouTube да телефон да тоҷи қад бизане бародаро тоҷи қад бизане YouTube дам канал дорум телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакастмон телефон хариби бардар панаи худо боши